салом алейкум бародаро, созин хубин иншоалло ҳама каса. чуноне ки ваъда дода будем, агар ҳамин видеои мо 10 лайк бигира, ба шумо пешкаш мекунем тарзи тайёр карданша. раҳмат ба ҳар нафаре ки дар ҳамин видеои мо лайк мон. раҳмат барои ҳар як комментарие ки барои мо менависед. миннатдорем ай ҳамаи дастгириётон бародаро, дастгирии шумо пешравии мо аст. дар канали мо обуна шавед то ки аз видеоҳои навбатӣ бохабар бошед ва чӣ видеое ки мехоҳед дар комментария нависед, ҳатман мо барои шумо он видеоро пешкаш мекунем. раҳмати калон ба ҳаматон як бори дигар. хуб, видеоро оғоз мекунем бародаро. чуноне гуфтем бародаро, видео ба ана ҳамин программа, чуноне ки дар рӯи экран мебинем, ба ана ҳамин программа сохта мешавад. метавонед ин программаро аз Play Market дастрас кунед. Magi Plus. хуб, ворид мешавем ба программа. как обычно дар описания мемонем Силкаи программаро. хуб, мебинед чуноне бародаро ҳастанд. мисол як чамо шумо нишон метем. ин ҳамие ки борон боридестай. хуб бародаро, барои забт кардан галочкаи сафед дафои мебинем, як бор зер мекунем. хайр исламашай. рекламаро нест мекунем. ана бародаро зер мекунем дар ана ҳамин галочка ва аз ин боло калон мекунем ҳамин видеора. яъне ки нигоҳ кунед, ҳамонро нишон метаҳем, ҳамон нафара. мо ба ҳамон нафар нигоҳ карда мисол чӣ кореро ки ҳамо иҷро мекунем. хуб, зер мекунем як бори дигар мерем. чуноне ки мебинед бародаро, видео шид ва галочкаи правилнара як бор зер мекунем ва видеои мо сохранид мешавад. ҳамин хел метавонем ки дигар видеоҳоша кунем. яке айёро мо дар шумо нишон додем ва бародаро метавонем ки ба ана ҳамин программа ҳамин хел видеоҳоро кардам гирен ва ба